дар мавсими таътили тобистонаи мактаббачагон бо дастури роҳбарияти шуъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд ҷиҳати пешгирӣ аз ҳодисаҳои роҳнақлиётӣ бо иштироки наврасон ва сайқал додани фаҳмишу ҷаҳонбинии мактаббачагон дар самти қоидаҳои ҳаракати роҳ нозирони шуъбачаи тарғиботии бозрасӣ ба урдугоҳ ва истироҳатгоҳҳои фароғатӣ барои кӯдакону наврасон пешбинишуда ташриф оварда корҳои фаҳмонидадиҳӣ ва суҳбату мулоқотҳои тарбиявӣ мегузаронанд. мақсади чунин сафарбарнамоӣ пешгирӣ аз ҳодисаҳои нохуш ва дигар кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ бо иштироки ноболиғон аст. чунин мулоқотҳои судманди нозирони бозрасӣ бо истироҳаткунандагони урдугоҳи фароғатии Шоҳин дар шаҳри Гулистон, маркази солимгардонии Суғд дар ҷамоати диҳоти Олчиқалачаи ноҳияи Бобуҷон Ғафуров ва истироҳатгоҳи ба номи бисолагии Истиқлолият воқеъ дар ноҳияи Ҷабор Расулов баргузор гашт. вобаста ба вазъи садаманокӣ бо иштироки кӯдакону ноболиғон ва роҳҳои пешгирии он маълумот дода шуда оиди манфиатнок истифода бурдани таътили тобистона бо интизомӣ дар хонаю кӯча машғул нашудан ба оварагардӣ ва дигар мавзӯъҳои ба ҳаёти наврасон алоқаманд суҳбат анҷом дода шуд. тавре таъкид рафт давоми 6 моҳи сипарӣ шуда дар ҷодаҳои нақлиётгарди шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд 27 садама бо иштироки ноболиғонро бозрасии давлатии автомобилӣ ба қайд гирифтааст ки 5 нафар ба ҳалокат расида 24 тани дигар ҷароҳати ҷисмонӣ бардоштанд. риоя накардани қоидаҳои дучархасаворӣ ва истифода аз ҳар гуна худравҳо ба истилоҳ самокат ва скейтҳо ки аксаран ноболиғон майли саворӣ ба он доранд дар роҳҳои нақлиётгард омили рух додани садама мебошад, таъкид медоранд масъулини бозрасии давлатии автомобилии вилояти Суғд. ҳамчунин дар ҳамин давра 36 нафар ноболиғ аз рӯи ҳавову ҳавас беҳуҷҷати ҳуқуқдиҳанда автомошина идора намуда бо дастрасии моддаи 336 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ба ҷавобгарии маъмурӣ кашида шуданд. роҳнамоии наврасон ба амалҳои шоиста ва дурӣ ҷустан аз кирдорҳои ғайриқонунӣ мавзӯъҳои дигаре аст ки зимни мулоқотҳо таваҷҷӯҳи истироҳаткунандагон ҷалб карда мешавад. ба иттилои масъулин дар ҳудуди шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд дар мавсими имсолаи таътили тобистона 13 истироҳатгоҳ кӯдакону наврасонро ба тарбияву истироҳат фаро гирифтааст. дар аксари чорабиниҳои тарбиявие ки маъмурияти урдугоҳҳо мегузаронанд, кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ иштирок ва бо доираи васеъи наврасон вохӯрӣ намуда дар мавзӯъҳои ватандӯстӣ, пешгирӣ аз ҷинояткорӣ, такмили донишҳои ҳуқуқӣ, одобу рафтори ҳамида дар муносибатҳои ҷамъиятӣ ва паҳлӯҳои дигари ҳаёту фаъолияти ноболиғон суҳбат менамоянд. то хотимаёбии таътили тобистона ин самти фаъолиятро бозрасии давлатии автомобилии вилояти Суғд ба нақшаи корӣ ворид намудааст то ин ки бехатарӣ ва ҳифзи саломатии наврасон таъмин гардад.